як ҷойи таассубовараш ҳамин аст ки вақте ки мо тақрибан моҳои декабр бафти бисозад оно ба худшон ҷанҷол шиданд хесанд 6 нафар буданд 2 нафарша худшон шарикои худшона ба қатл расонданд баъд ману бародараму раҳмати Авсалом қатиб писараш моро гирифтанд роҳсипар шиданд тарафи намедонем ако муволид намедонем куҷо мерем мақсад ки омадем бисёр тӯфони барф шид ҳармоҳо меомаданд ба сари мо либосҳои тунукам дар бадан доштем ягон чилпҳои диж омадем тақрибан 4-5 шабу рӯз раҳ мегаштем ки бисёр ях бисёр зер кард моро хостем як арчара дар бигиронем ба онҷо гарм шавем раҳмати Авсалома дигар мо яъне баландӣ бурорда натонистем қатӣ хуршедҷон чӣ қадар қатӣ додарам хурд буд тақрибан 13 сола ки буд ӯ одам бисёр одами бақувват буд чанд қадар ҳаракат мекунем мебурем бо мелахшастини поён мақсад қатӣ мо ҳамонҷа гарданомро гирифт худоҳофизӣ кард гуфт ки бачаам шумо бирем ба умеди мо шумо бирем камтар гарм шавем ва биёем бисёри моро бурорем ба болора мо рафтем арчара вақте ки дар додем дар онҷо моро хоб бурдем мо онҷо як рӯз мо рафтем 3 рӯз мо рафтем ора худо медонад вақте ки хестем як тарафи танҳо бисёр барф ях кардагиет фақат даҳан буд тарафи мо ало мо аз ҳамон хотир шояд ки моро сармо назад омадем ки аллакай мусафед ях задагӣ аз даҳнаш барф бисёр мисол як мисли ки аз ҳаво ях мешавад ношарҳои хоно ҳамин хел ях дар даҳанаш кашон худо раҳматӣ аллакай ҷон ба ҳақ супорида мо ӯро гирифтам ҷо таги барф кардем мақсад ки дигар рӯзое буд ки касе ба касе дилсӯзӣ наметавонад кард як каса мисол рӯзҳои фирорӣ буд рӯзҳои бисёр вазбин буд ино чӣ буд ино аламу саркардҳое буданд ки мардумо ба ҳамин рӯзҳо оварданд